Я савол се каса. Чанд фоизи Тоҷикистон аз кӯҳ иборат аст, чанд фоиз аст аз ҳамворӣ? 30%-аш 70% ай кӯҳ, 30% ай ҳамворӣ. Ту чӣ? Набараш. ҷавоби шумо нодуруст дӯстони азиз. Бо як саволи дигар. Майли, кӯҳи баландтарини Тоҷикистон дар куҷост? Ақаллан дар куҷост шаб донем? Парк Победа. Молодец, да уҷо кӯҳ нест. Парк Победа. Уҷо теппа. Қаҳрамонони Тоҷикистон чанд касанд? 7 кас. Чанд кас? Не, 11 кас. 11 кас? Айма 11. Дурустар, ту чанд? Айма 8 кас. Ту чанд? 7 кас, 8 кас, чанд кас? 11 кас. дӯстони азиз, қаҳрамонони Тоҷикистон аз 6 нафар иборат аст. Бехай шумо калоно нашид инҷа биёед. Шумо калоно наша инҷа биёед. Анаме ҳарди шумо. Номи ту чия? Идрис. Номи ту? Идрис ва Ясмина. Ҳозир як савол метим, кадом виҷдонист мукофоти пулӣ мегирад. Мультикай. Я духтараки май даҳакай. Чизои сир дорад. Чӣ мультикай номаш? Не. Не. Гимни Тоҷикистона медонӣ? Ту медонӣ гимни Тоҷикистон? Ай, ё хати саволу ҷавоб намекунем. Ёра намедонам кӯдакоя читим барои ҳамун мукофоти пулишона метем бираванд. Инама. Ба шумо муваффақият. Тоҷикистон. Бапе. Офарин. Намарака. Саломат бошед. Калону надонистанд, хурсоло дар намедонем читием. Барои ҳамун қадар мукофоти пулишона додем ва ҷавоб додем. Саломат бошед.